این мошенникро бинед видеои маро гирифта бо искусствени интеллект сохтанд ки гӯё ман ким кадом як курси занеро бо номи Зайнаб гирифта бошаму ва дигарҳоро даъват карданд ки дар он ҷо инвеститсия кунед ва шумо пулҳои калон кор мекунед. Бисёр баҳчаҳои мо аз соддагӣ ба доми фиреб инҳо ғалт диданд. ҳатто баъзеашон қарз гирифтанд, қарздор буданд. Инакаҷон ҳамеша тавассут дидем ки хай ман догӣ будам, қарздор будам, камера бовар кунем ки 1200 чанд сум гузарондум, хай 2000 чанд сум, 3000 чанд шуд пурои немтари ба тарзи беҳад безеб. Инҳо низ як-ду чизи муҳимро истифода карданд. Яке динро сахт истифода карданд. Ва як чиз дигарро мегӯям ки дӯстон, ман дар ягон видео бо забони русӣ гап намезанам. Ин хандаи маро бинед. Тамоман дигар аст. Чӣ хел дидаи дониста ба инҳо бовар кардед. Ва дар группашон 7000 одамро ҷамъ карданд, бо ҳамин ба доми фиребашон ғалтонданд. Мо дидем ки ин қадар одам муҳтоҷи кор кардан ва сахт мехоҳанд ки кор кунанд ва дар мо низ бисёр менависанд ки ака ягон курс доред. Мо чанд вақт шуд ягон курс кардагӣ набудем. Вале ин чизҳоро ба ҳисоб гирифта хостем ҳамагӣ 138 нафарро гирем ва ба онҳо ёд диҳем. Албатта одамони зиёдро гирифта наметавонем. Вале дар ин видео зуд мегӯям ки рақами телефони мо охираш 4838 аст. боз хато накунед. Яъне 926 30 48 38. Нафаре ки мехоҳед ки роҳҳои кор кардан, яъне аз хитои заказ кардану фурӯхтанро омӯзед, ҳатман ба ин менеҷери мо нависед.